салом алейкум дӯстони азиз, созаи нағзен саломатиҳо хубай навори навбатӣ аз бузури корвонай тарафи тиллобозор ҳафтум дарвоза сеюм қатор нуқтаи савдои зарин духтарако куртапочаҳои фасони паплин омадай нигоҳ кунед хушруча баъд сангча дорана нархшон 150 сомон дубайский паплин итальянкаям ҳастай оз итальянкошам нишон метем ира бинед хушругиша 150 сомон ҳамроҳи почаш рақамҳо ҳаст дар рӯи экран касе да мисол дар кора кирда метавонед нависен суратон мепартоянд ана доставкаям доранд касе доставка мехоҳад ина ёш бо итальянкаям духтаро ё чанд сум ишамам нархай Ино 150 сомон. 150 сомон диден фасонак духтаро ози аз наздиктар бо нишон метиҳанд ина гребондорак диден фасони новинка материалш беҳтарин айхтон мед. Салом алейкум мардум, ман Тахмини Али, старший директори компания Фаберлик бо якчанд директорони муҳтарами компания барои шумо розыгрыш монем ва дар ин розыгрышамон барои шумо мо гӯшвораи тилло, телевизор, ангуштарини тилло, пилисос ва ғайра туҳфаҳо мондем. Инчунин боз компания Фаберлик барои вип консултантҳои худаш яке аз туҳфаҳои беҳтарин прогенератор ҳадия мекунад дар нархи 10 дирам ки нархи асосии вай ай 3000 сомон боло аст ва инчунин мо боз ҳар яки директорон дар командаҳои худамон танҳо туҳфа мондаем, яъне ки розыгрышҳои отдельни. Агар ту хоҳӣ дар хона нишаста ҳам соҳиби маоши худ шуда ва ҳам инчунин туҳфаҳоро бурд намоӣ, пас марҳамат кун, худи ҳозир дар номерҳои рӯи экран буда навис, мо туро интизорем. ки итальянка чихе хушрӯбай ба ҳамаш сангои хамелеон задагиай мана духтаро ази расветка дорад диден фиолетовый размерош то чандай то 56 размер пайдо карда метавонен духтаро баъд инчунин ҳастай ана ин модел иам хушрӯ ози ай пеш нишон метем ва иам куртапуча увам 150 сомона мана размерои и чандай мана иноям духтарако то 56 ай 46 то 56 размер меёбен нигоҳ кунед гилош ранги 3D ай паплинаш дубайский паплин мана рангоша бинед чихе бо фасонакай хулас аз ҳамаш бо чандтаи ранг доранд шумо нависем бо новинкора сураташонам мепартояндтона агар омада натонен духтарако доставка доранд доставкатон мекунанд ира бинед чихе хушрӯй бо ғавсакай паплинаш фасонакай ва духтарако нигоҳ кунен иёш чихе фасон иёш бепочаян қадашон дароз фасон духтуш хушрӯи бадай ҳам дубайский ҳастай ҳам доинг нигоҳ кунен аҷоибот нархошон чандай энаиш 180 сомон ай духтаро ҳам хеб вай дора украшения дора то поёна ази бо расветкай диден ази расветкай пешиш утюг духтагиай духтарако ана баъд итальянкоша бинен чихе хушрӯ беҳад фасон нархш чандаира нигоҳ кунен духтарако 150 сомонай то 56 размер ҳаст беҳад фасонак ана иш боша духтаро ё ваян попуриян глош диден попурияй бо пешакаш намхе ороиш додагиай нархш чандаира 200 сомонай ина расветко духтаро то 60 яъне размерои калон доштаи духтаро мана диден расветкои фасон ана баъд бо и модели новинкаи дигаш духтаро иш чандай 200 сомонам қапаплинакаш мулоимай доинги тозаи духтаро ҳам аднатониш ҳам гулдоруш мана беҳад хушрӯчай вай пешам ҳози украшениёша хича нишон метем инаиш чанд сумай иша бинен духтарако иш 150 сомон ана иша бинен то 60 размер ҳастай фасонакан мана як бор дигар нархша гӯен 200 сомон духтарако мана фасони бад а иёш боша 150 сомони куртапочо диден аз инам гулакои фасон дора сангча доран мана то 56 размер пайдо карда метавонен мана духтаро касоне ки киртои арганза пурсида буден марамат бинен чихе расветкои фасон омадай ҳамқа хушрӯан бо ай пеш нархшон чандай 380 сомон турецкий арганза
беҳад фасон бери мишокам метонен пушенша духтаро мана куртои и дона расветкои бомба гуфти гапо ина сиёшам ҳастай ана баъд бо кафеншам хушро духтаро бинен размерои ино стандартана Размерашон як-ду размер доранд. ҳа яку ду мана бинен расветкора иққа расветкои фасон ана баъд бо абояҳои арганза и шарфам дора Ин шарф надорад. киртаву абая ҳастай иам арганза аз инам расветкаяя ҳозир нишон метем иё чандан 400 сомон бинен фасониша арганзаҳои оригинал остиношон фонарик духтаро ана ба касе ки абаяҳои вай пристабуд арганзаҳои хушрӯ ина бинен 280 сомон двойкая расветка дора ҳамаш бо расветкошон фасонанд ина баклаҷанови дора грязнорозови дора духтаро диден баданаву цвет дора бо агар хушрӯ надида бошед духтаро шумо нависеншона дар модел бо сурат мепартояндтона мебинен интихоб мекунен вечерни платья касе присида буд ина духтаро беҳад хушрӯ идона аз ин расветка дора 250 сомон нархшам беҳтарин нархай тамошобино аз ана ино присида буден арманский шоук материалаш нархаш 350 сомона аз ин расветкои фасони бад дора духтарако размерои ино стандартан мана сафедшам ҳастай то 54 мепуштагӣ мешидай духтарако мана бинен чихе хушрӯанд аз иноям доставка доранд духтаро кадомиш ки шумода махмул мешавад фақат я скриншот карда равон кунен ино шумода доставка мекунанд ина иша бобинен духтарако и турецкий органза и нархаш 550 сомон аз ин расветка ҳастай тамошобино ана кабуд бардови бежави бо дигар расветкоша метонен нависеншона сурат партоен интихоб кунен ина ишам диден духтаро и чанд сума 250 сомон аз ин сиёҳшам ҳастай мана 8 расветка доштай нархаш беҳтарин нарх духтаро мана 250 сомонда инам хе вечерни образи фасон харидорӣ мекунен духтарако мана и сатрдам хушрӯ мешаванд инам хе ваям хушрӯвай ана баъд и туркия турецкий киртай фасон мана ласи зара бери мишокам мешава пуши аз ин расветка ҳаст духтаро нархшон 550 сомон туркии тоза мана куртои шарфдор духтаро ино чанда 150 сомонда ана мехе двойка шумо метонен ки пайдо кунен беҳад расветкаҳои фасон дора марҳамат духтаро омада ай пеш бинен борошона боварӣ дору махултон мешава як бори дигар такрор мекунем бозори корвон тарафи тилло бозор духтаро ҳафтум дарвоза сеюм қатор и киртаям хушрӯвай и чанд сумай 300 сомон марҳамат духтаро аз инам расветка доранд мана 300 сомонӣ киртачои хушрӯи бад ина духтарако дер накунен аз ин модело мекофтен биёен нанами нуқтаи савдои заринда инора пайдо мекунен ина бо новинка омадай диден и чанд сумай 250 сомонӣ арганзаора фасониша бинен духтаро қахшручае ҳастанд 250 сомон расветкошам беҳад бисёрай ина диден чихе аҷоибака бо кадомиша нафаҳмиден духтаро нависен шумода бо сурат мепартоям мана иё киртая киртои идона 180 сомон расветка дора духтаро беҳтарин расветкаҳо шуморо интизорай ана ин модел нав омад ипек нархиш чандай 300 сомон духтаро расветка бисёр дора шумо нависем боз шумода сурат мепартоям ана баъд двойка ҳастая ида бинен чихе хушрӯй двойка юбкаи арганза нархаш моделш 250 сомон ана ин моделш скидка рафтаста ин монанди ханаги хидмат дигар материалои лафша ина нигоҳ кунен ин 650 сомон ина ино 150 сомон беҳтарин нарх шидагай духтаро бинен чихе фасонай двойкаи хушрӯ
بهترین نرخ 150 سومون. خیلی باید وایکا یوپای خشرو دارم واسه نشان تنگیتیم ایناشو همشون یکو 50شون کردیم اینا یویم 150 سومون. Расцветкош. Ино материалошон вилидоте материалой баҳориян. Ҳамаш материалошон хушрӯ. Диден духтарако чӣ хел фасонанд? Аҷоибот. 150 сомон. Кадомеша мегирен духтарако? 150 сомон. Ана баъдан бо ҳаста иҷада ва ё ҳа кирто ё чанд сом? Ино 150. Не кирто 150 сомон. Бисёр расцветкои хушрӯ доранд. Ана иҷада бо тройка доранд, на? Модель тройка мон ҳастад. Ира бинен хушрӯ гиша духтаро. Фасони бад и чандай? Тройка 300 сомонай. 300 сомонай. Нигоҳ кунен фасониша. Марҳамат. Метавонен биёен. Таро ҳозир боша як тройкаи дигар нишонтон метиҳем ҳамқа хушрӯ бо арзон 280 сомонда шумо анамқа тройкаи фасон мегирем бо кори дастӣ дорад. Нигоҳ кунен кирта, абая, шарф. Мана бо материалошон ҳамқа фасонай. Ҳозир ҳамаи расцветкаоша нишон метиҳем. Ира бинен хушрӯги материал. Мана кирташ остин дарозай, бе абаяям мепӯшен. Диден кирташа? Мана дигар чикатиам мепӯшен. Ана бинен расцветкаҳоша бо ҳамаш кори дастӣ доранд духтаро. Беҳтарин расцветкаҳоро пешниҳод кардагиянд. Ина диден чӣ хел расцветкаҳои хушрӯ. Шумо бо кадом ранге ки махлулайтон нависен ё доранд. Марҳамат метавонен омада гирен. Кори дастиай бо ҳамаш диден. Фасонак. Жемпир гуфта будед, жемпиракои фасону арзон ҳозир шумода пешниҳод мекунам. Мана туркиян баҳорона нархшон 250 сомонай, 230 сомонда метиҳанд. Муқаввияскаш бо хушрӯчаяй духтаро. Марҳамат баҳорона. Биёен ай пеш бо борошона бинен. На туҳфа каданиам бошед барои модаротона беҳтарин туҳфа мешава. Ана бинен бо чӣ хевияскаш хушрӯай. 230 сомонда метиҳанд. Духтаро инаи намудоша бинен. Ё чанда? Ино 400 сомонай. Анаи киртоям хушрӯанд. Туркӣ 400 сомон. Турецки арганза бо ҳаста инаи қисма бинен. Ё чанда? Инош 550 сомонай. Ина 550 сомон. Инаи вайш бирюзовиш чи? Ай бирюзове чанда? И бирюзовый, инеми отдельно? Ха. 250 сомонай. Духтаро турецки тоза 250 сомон. Ай пешам қа хушрӯай материалаш. Хичам хушрӯ местатанада. Марҳамат касе дар корай биёен. Ина инаи русалка бо дигар цветаш. Ба двойка ҳастаян. Двойкотон чандиян? Двойкомон ино 400 сомонян, 380 кардем. Ина турецки двойкара духтаро 400 сомон 380 дида биёен харидорӣ кунен. Расцветкаоша бинен чӣ қадar расцветкаи фасон дора. Ана баъд скромный варианти осиношон киртаям диден чӣ хел хушрӯча. И чандай? Иниш 400 сомонай. 400 сомон. Мана 380 метиҳанд. Беҳтарин расцветкаҳо. Скромный варианти бисёр пурсид. Тоза турецки. Ана қисми боло тройка ҳаст. И дигар. Осинош фонарик. Ина осини фонарик чанд сомон? Иниш 400 сомонай. И моделиш боша 400 сомон. Ина тройка духтаро касе пурсида буд чанд сомон? 200 сомон. 200 сомон вилветай фасонай тройка. Ана баъд бо инаи двойкаро арзон кардан 150 сомон духтарако хушрӯи бадан бо нархи арзон метавонен харидорӣ кунен. Киртора чанди каден? Киртапочара? На киртапоча 150 сомон бо тройка доранд. Турецки чанд сомон вай? И тройкамон 300 сомонай. На тройкошон 300 сомон. Уам хушрӯи бадай духтаро. Тарако 150 сомонара бинен чӣ хел фасон. И нарх ягон ҷода нестай. Марҳамат биёен. Беҳтарин вариант ҳамроҳи почашай бо фасони бад. Азиз, медонед иҷода распродажаи зур рафтестай спортстилои двойкаи хушрӯ доранд 100 сомонай. Бо доранд большмеркаш 150 сомон. Инаи кожинкошон бошад 150 сомон штагай ки 250 сомон буданд. Нигоҳ кунед расцветкаоша ҳамқа фасон боварӣ дору маҳқултон мешава. Кардиганора арзон кардагиян. Кардиганошон 150 сомон штагай. Ҳамқа расцветкаошам аҷоиботай хичонам фасони бадан духтаро. Ина кадомиша мегирен 150 сомон омада харидорӣ кунем.
беҳтарин аксия шидагай. Ана баъд медон инора бинен балшимеркаян спортстилошон ино 150 сомон шидагай ҳамроҳи брукошонай бо мана то 60 размер ҳастай. Марамат хоҳишмандо фаромӯш накунен ҳатман биёен ҳози сезони анаминояк. Ирамино боша размерои подростковый 100 сомон. Кадомиша мегирен 100 сом. Идвой кошам кожаный дора мана 100 сомон. Кадомиша мегирен 150 сомон и модело. Ана баъд бо вайдорана плашои хушрӯ доранд. Плашошон ай 200 сомон то 380 сомон ай. Мана касседа плаш дар кораи духтаро биёен. Ана иҷада бо кардигани 350 сомон 250 сомон шидагай. Нархи беҳтарин. Марҳамат. Омада ай пеш бинен. Чизе ки нафаҳмиден духтаро нависен шуна бо сурат мепартоянд туна.